Салом алейкум, дӯстони азиз. Бисёриҳо шумо пурсидем, барои чӣ ман Москва омадам. Именно Россия барои иненен кадан омадагим. Ман ами ширкати Атомида корейская косметикада 2 моҳ пеш регистратсия шуда будам ва боварӣ надоштам, ки дар муддати кӯтоҳ соҳиби маош мешам. Ман чанд каратина маошома сӯзондум, ба хотире ки иненени российскӣ надоштам, чунки ин ширкат дар Тоҷикистон ҳозир намояндагиша нав мекушояд. Ва дӯстои наздики ман тавсия доданд, ки ҳатман иненен кушо дар Россия штоби ами пулота бигирида. Касоне ки мехоҳен дар ами ширкати Атомик кор кунен, кораш беҳад осона. 2 одами активни меёрен, далши худаш рафтан мегира. Бинед чӣ бал мегзаратона. 300,000 балда аллакай шумо ойлик да мебироед. Агар хоҳед ки ҳамкорӣ кунед, рақамҳои мо дар рӯи экранаи кор дар ширкати Атомик бинависед WhatsApp-да, мо шуморо хушрӯ мефаҳмонем. дӯстони азиз, иҷа аэропорти Душанбе аномхаси сувенирои хушрӯ мефурӯшанд. Нигоҳ кунед, чизои миллӣ да, сувенирои миллӣ, ки меҳмонон метавонанд аз Тоҷикистон хотира бихаранд, баранд. Нархҳошон дар назари худ мо қиматаи 100 сум, мисол 150 сум, не ки хел мекунем, ки барои туристо 10-15 доллар оқа қимат наместа. Беҳад чизои хушрӯ. Агар дар ёдтон бошад, дар влогҳои пештара ҳаминаму чизо ман аз Ташкент харида будам. Махсус бозори ҳамхеле аста, ки худшон тайёр мекунанд, мебаранд, мефурӯшанд. Ва нами чашка, лаъли, ҳамхеле чизо ҳам Беларусия бурда будам, ҳам Россия бурда будам. Бакалои хушрӯ, хулоса ҳама чизи хушрӯ. Не ки дӯсто ин фақат барои зебоӣ, барои ҳар рӯз истифода бурдан намешавада. Сразу лавош мепара, барои ки лоиам. Ихе боша беҳад хушрӯ метаванд. Вақте ки ягонҷо туҳфа мебарен, ҷада чизои чӯбирам будиям ва ин хеле лаълиҳои хушрӯвак. Ман ин намуд лаълиҳо бурда будам. Нархҳошон дестем 14 евро, 10 евро. Хулоса дӯстони азиз, иҷа ка ягон чанд дақиқа монда, ки мо самолётда бишинем ва мо уже одамонро гуфтем, ки алло, братан, мо самолётда ҳозир шидестем. Короче, ҳави соатда ровно 4 соат пас мо Москвада мешем. Хуш хурсандона бехабар аз он ки дальше чӣ мешавад, дар самолёт шиштанӣ рафтем. Хурсанд, аввалинҳо шуда. Ман ҳама ряди охиронуда қариб будам, точно ряди сеҳумда. Иҷада ман уже якаш дорум, ки ҳозир рӯшан айдидестем, полёта видео мекунам. Лекин не, мора сюрприз жда дошт, дӯстони азиз. Хулоса дӯстон, соати 6:10 шуд, самолёт истода, соати 6:15 шуд, 6:20 шуд, 6:25 шуд. Хаем диспетчерем самолёт. Короче, Шодигул Раҷабова ҳастен дар самолёт, ба забони русӣ Тишинахай, Шодигул нест. Бо баъди 5 минут Шодигул Раҷабова ҳастен, Шодигул нест. Бо баъди 5 минут бо Шодигула пурсид, хай Шодигул нест. Ман наушникҳои калонаи дар гӯшам барои кино тамошо карда бурам гуфтам. Баъд чорум бор гуфтеса, одамон мара нигоҳ доранд, ҳамеян мегӯянд Шодигул нафаҳмидеста наушник дорам. Ман гуфтам, мара нигоҳ накунед, ман Шодигул нестам, ман овозатон нафаҳмидестам. Хулоса дӯстони азиз, 6:05 бояд мепаред, 6:40, 6:50 шуд, 7 шуд, 7:10 шуд. Бовар мекунед, 7:10 шуд, самолёт напаридеста. Баъд ҳеҷ гарам ку бовар мекунед намехезад. 200 чандта пассажира, 241 кас намехезад. Ки чӣ гапе дар дури ами самолёт? Ва ёрам стюардессоам нестанд. Хай ба ман гуфтам, узбестякум, маram пурсанд чӣ гапе дар ҳаминҷа. Хай рафтам ҳамун охир, якта стюардесса ҳеҷ ка нест. Ман гуфтам, чӣ гапе, чӣ ба самолёт напаридеста? Короче, Шодигул ба фикрам наёмада, борша уже бор кард, яъне омада ва Шодигула гардондиям, барои Шодигул шуда. Бо типа борора кофтаиста будем, бори Шодигула 240 багаж мо кофта додестем, дар соҳибуш гуфтам, хеле гуфт. Ман гуфтам, ки ба шумо як бор аълё намекунед пассажирора, ки хай бишине ё буброед, мурдем гармира. Дӯсто ҳамаха гарм буд, кӯдакои майда безобита шудиянд. Ман гуфтам, як калата наметрори бинини дар ҳамҷа чӣ гапа? Бечора тоҷикон метарсанд, ак Россия мерем гуфта шиштиян гармида, арақҳомо рехтеста. Я включила кондиционер, гуфт ба. Ман гуфтам, включит кардӣ, поз накардӣ, хай як бор бугӯ, мо фаҳмем ки чӣ гапа, ждат кунем, ждат накунем. Хай хулоса баъди 10 минут ба фикрам багажи Шодигула ёфтанд, ё дурӯғ буд, рост буд. Самолёт наконец-то соати 7 намедонам уже чанд парид, а 1 соат зиёд уже мо ждат кардем, ки кай ин самолёт мепара. Хулоса инам хеле бемасъулият, даже намеган клиентан ҳамин
адамиё биё огоҳшон кунем, ки хаёли баъди 20 минут мепарем, баъди 1 соат мепарем. Вообще Сурudi.com چرا غریب افتادی از لذتی عمر به نصیب افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی به مر شدی بشی طبیب افتادی ای دادر جون آبی غریبی شورای بزرگی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نوا ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری مانو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای خلاصه دوستانی عزیز سوق سلامت رسیدیم و جای ҳама интересниш медоне ки ҷоя ҳама бояд рост бестан ждат кунанд ки самолёт беста ва диспетчер мегӯяд ки ёли самолёт тормоз накардай бушинед мо тоҷикон не мо бояд бихезем рост бестем мо тез бояд аз самолёт биброем бирем якум шида хулоса биромадем сух саломат ҳамаш расидем дар ҷа барф хунук ҳаво насиб дар влогҳои оянда бо нақл мекунем ки чӣ гап чӣ коро дар ҷа ба анҷом расондем имрӯзашта просто влоги майдаҳак дар бораи ҳами Россия рафтан буд ва чӣ хеле ки гуфтум касоне ки мехоҳанд қадимо ҳамкорӣ кунанд дар ширкати атомӣ марҳамат рақамҳои мада бинависен дар ширкати тозонам оянда дар маълумоти пурра метавонем оиди ширкатҳо ва умедворам ки ҳатман ҳамкорӣ мекунед чунки ҳамаш ба фоидаи занҳояй корҳои осонанд расходи зиёд надоранд ва шумода ҳатман маҳқул мешаванд дар ҳаминҷа дӯстони азиз қадримон хайри хуш мекунам то видеоҳои оянда сеҳатманду сарбаланд бошед. فصل خزان رس اومد از بحر چین مفصلی غم تز اومد گفتم زی غریبی شعر تسکین خونم آهنگ و نوای من غمن کس اومد برادری جان شهری به شهر آواره در راه تومان با جیگری سرپاره چشمم بر قطار